Жандае пӯшид мешуд пири роҳ, ногаҳон ӯро бидид як подшоҳ. Гуфт: «Ман беҳ ё ту ҳон, эй жандапӯш?» Як шайх, ҳамин одами хоксор, охи як либоси ҷайдан дар танаш, мега, дар раҳ мерафт, гарданакаш кач, ки ай пешаш як кӯчо мегузашт. Ба як ғуруру такаббур гуфт: «Гӯш ка, ту даъво мекунӣ, ман бандаи худоам, ина Худо мара додай, инайра доди Худо мегам, ман хубум ё ту? Ку ина рост шабгӯ, ман беҳтарам ё ту?» Гуфт: «Ман беҳ ё ту ҳон, эй жандапӯш?» Пир гуфт: «Ай бехабар, тан зан хамӯш. Гарчи моро худ сутудан роҳ нест, кон ки ӯ худро сутуд, огоҳ нест». Дигар шайхам ғазабаш кард. Марди Худо як ғайрат дор, охи аммо ғайрат ба ҷӯш омад. Гуфт: «Бехабар, агар чанде ки ҳамин таърифи худ кардан, панба хӯиданай, пахта хӯиданай, дар расму русуми мо худ таъриф кунӣ нест, лек чун шуд воҷибам, чун ман яке беҳзи чун ту 100 ҳазорон бешаке, лекин ҷавоби ту дар гарданам воҷиб шид. О, ба яқин бифаҳм, ки ман ҳамин 100 000 тури беақлора мартабам болотараю баландтарай. Зон ки ҷонат сири дин нашинохтааст, нафси саг аз ту харе барсохтааст». Боли ту намедунӣ, охи зиндагиро намедунӣ. Ҳамун нафси палитра харат карда, нафсе ки сагай тура харат кардааст. Вонгаҳе бар ту нишаста, э амир, ту ба зери бори ӯ гашти асир. Ҳарчи фармояд туро, э ҳеҷ кас, хоҳу нохоҳ он кунӣ танҳову бас. Ту чӣ, охи? Ҳам як нафси саг тура харат кардай, ҳарчи бифарма, гуфташа иҷро кардасти. Лек чун ман сирри дин бишинохтам, нафси сагро ҳам хари худ сохтам. Ҳамо ман анаму нафси палидам, нафси сага хар кардагиям. Чун харам шуд нафс, биншастам бар ӯ. Нафси саг бар туст, ман ҳастам бар ӯ. Анаму нафс тура суворӣ дорам, ман нафсам. Чун хари ман бар ту мегардад савор, чун мане беҳтар зи чун ту 100 000. О, вақте хари ман тура суворид мекунад, ту чӣ таъриф кардасти? Машаалло. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجل آتاه الله القرآن فهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار. اول марде ки Худои таоло барош Қуръона додааст, марде ки Худои таоло барош илма додааст, шабонарӯзӣ Қуръона тиловат мекунад, шабонарӯзӣ мардума аз аҳкоми шариат огоҳ мекунад. Дуюм: رجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. Марде ки Худои таоло молаш додааст, сарваташ додааст ва ҳамон молу сарваташ шабонарӯзӣ дар роҳи Худо сарф мекунад. Бибинед, ҳазрат мега, агар ҳавас мехӯре, фақат ҳаваси ҳами ду тоифара бихӯре, дига боқимондааш ҳамаш никто мақсад кирои ҳавас хӯрда надорад. Субҳаналлоҳ. Бобои эшони қоримо, Худо нигаҳбонаш боша ва Худованд ҳамеша ҳифзаш кунад, Қори Муҳаммад Аюб. Охи, алҳамдулиллоҳи раббил оламин, як шахсияте ки як амри мадид хизмат кардааст, шогирдо тарбия кардааст. Ин маҳфили қориёам дар ҳамиҷа, дар ҳамин шабу рӯз, ба Худо қасам, ба вақте ки ман ҳалқаи дарсиам ёро мебинам, дилам гум мезанад. Аҷаб як хидмати арзандае барои мо шумо кардестиям. О, ба қадри чиз вақте мерасӣ, ки ай дастат биравад. Замоне шава, ки дигар қории ҳофизи Қуръон наёбӣ, ки дар моҳи шарифи Рамазон хатми Қуръон бигзарона. Баъд ба қадри қориё мерасед, ки ҳай дареғ, барои чӣ вақташ фикр накардем? Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам таъкид мекард: من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن. Эҳтиром кардани ришсафеди мусулмон ва эҳтиром кардани ҳофизи Қуръон бузург доштани Парвардигора. Касе ришсафеди мусалмона эҳтиром мекунад, касе ҳофизи Қуръона эҳтиром мекунад, Худоро эҳтиром кардааст. Аллоҳу акбар! Охир аз ин шараф бузургтар мешавад? Ва олиме ки Мардума даъват мекунад. Аз барои худо агар ҳамин олимо набошанд, ҳалолу ҳарома дар пеши мардум наган, чунон бидъат ҷомеаро фаро мегирад, ки дигар ҳисоби кор гум мешавад. Гар набуди илми олим пешрав пешбар азвати модар намекарди ҳазар. Агар илми олим намешид, мардума насиҳат намекардани олимо, худо нигаҳ бидорад, замоне мешид, ки дигар фарзанд ба модари худаш мерасад, замоне мешавад, ки дигар падар духтари худша таҷовуз мекунад. Ҳамин олимо ҳастанд, ки ҳақиқата барому баён мекунанд. Ҷое ки эй сер туро нони ҷавин хиш нанамояд, ҷое ки бечора олимо зиёд ҳастанд, мегем намегем насиҳат мо мекунанд, ба қадршон намерасем. Серам нона дигар нигаҳ намекунад, охи дар чашмаши чӣ наметобад. Ба қадри олим вақте мерасӣ, ки дигар олим наёфтӣ, як касе набошад, ки насиҳат кунад. Дар яке аз деҳаҳо дар як ҷаноза иштирок кардем, дар Тоҷикистони хидмат. Дар масҷид мерем, шумораи намозхона ангушшумор, ҳамин як масҷид пури афтоваву кружкаву сатил. Ба ҳайрон шудем, ин чӣ набошад? Ин ҳамин одати мардум ҳамин будааст, ки ҳамин мурдаро ба чизе ки мешуштиянд, ӯ дигар истифодааш ҳаром мешидай, ӯро мебурда дар ҳамин масҷид мепартофтиянд. Аз барои худо 15-20 намозхон доранд, 100-та афтоваи тораткинӣ. Ба худо қасам, дурӯғ намегӯм, ова гирифтиян, овардиян, мондиян, бо ҳамин ҳавои намтари ҳавои зимистона кам кам барф омадааст, ова гирифтиян, мондиян, дар тай ҳамун дек се қирома мондиян. Замин тарай, и қиром ова мекашаку қулуқ, ҳамун якта шикаст, я паражид ними ови дег рехт. Ова шад биёре, як қироми дига биёре. Дар ҳавлии ҳамун раҳматӣ шояд ягон 15-20-та симинблокай. Як хуна обод охи намеёре симинблока дар тай дег моне, мумкин нест, мумкин нест. Ай ки ира маън кардай? Ира би мумкин нест, бояд дар тай дег қиром бошад. Дар хунаи ҳамун раҳматӣ термос ҳастай, пури об, ай оби тайёр аст, тай бигире бишу. Не, не, мумкин нест, ӯро бояд ҳамун тапакало қатяк гарм мекардай да. Ина охи як одам ина боша, насиҳат куна. Аз барои худои мардум ба ҳадде дигар ҷоҳил мешаванд, ки ҳисоби кор гум мешавад. Дар ҳамун ҳавои тари вазбин як кас бурмадааст, тавар дар дасташ, як дарахти бед буд, намедонам чӣ буд, навда задаиста. Чӣ кор мекунед? Гуфтанд, тобут мекунем, тобут дуруст мекунем. Ай, шумо тобут надоред? Одами зинда бояд тобуташ тайёр боша, мурдашуш тайёр боша. Дар ҳамин тари ҳаво дарахт ба дарахт ӯ яташ изо кашидааст, ошкор кунад, ягу и сабукай, барои ҳамон мекунем. Тобутҳо вазбин мешаванд, тобути калоре ки о мекунам, пешакӣ дуруст мекунам ку. Мои содарам хаем мило мардум бечораи тари гапора иҷо мефаҳмам. Ақл мабна гирифтааст, ки охи дар ӯ барфу борон ай киҷо чӯби қоқай ки сабук бошад? Ӯ хона сӯхта, ӯ кунда бори вазбинад. Ана ба ҳикматша нафаҳмидем. Во хиёл кардан, ки мо ай қафои мурда намерем. Қабристон мерем, ҷурам мурдара ай болои тобут мефурорана, як таш тавара мегирам, сар мекунам майдакунира. Чико мекунӣ? Бо ягон каси дигара мега, қафош накаша, наёра. Инами тобути доимӣ накардан. Бубине, ки бидъат чӣ хел ҷомеаро фаро гирифтааст. Як касе набошад, таълим ната, ба худо қасам, мардум анам хел гумроҳ мешавад. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадиси гаҳарборе, ки ҳазрати Абудардо аз паямбар ривоят кардааст, таъкид мекунад: ман салака тариқан ятлубу фиҳи илман, салака Аллоҳу биҳи тариқан мин туруқи лҷанна. Шахсе ки як роҳеро ба хотири таҳсили илм интихоб мекунад, барои ҳам як гапи ҳаққа шунидан, Худованд мега, барои ӯ банда роҳе аз роҳҳои ҷанната омода мекунад, ки ҳамун пайраҳа ахир мебараш, дар ҷаннат мерасонаш. Шахсе ба ҳамин маҷлис ба хотири он омад, ки як гапи ҳаққа бишнавам, як саволи шаръира битум ҷавобша бигирам, бо ба яқин бидонад, ки агар корш ба хотири Худо бошад, иншоалло дар пайраҳаи ҷаннат рафтеста. Ин сухани ягон муло нестай, сухани паямбари маҳбуб саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳазрат гуфт: инна алмалоиката ла тазау аҷниҳатаҳо ризан литолиби лилм. Малоикаҳое ки Худои таоло аз нур халқшу кардааст. Ин малоикаҳо пар доранд, ҳамамон медонед. Аз 2 то 600 пар доранд малоикаҳо. Ану парои нозанин нешуда ки айнур Худованд халқ кардааст, дар зери қадами толиби илм мегӯям та паҳн мекунанд. Ин қори бачаҳоро баъзан баъзан ҳамтари нописандӣ мекунем, навбатшу наметем, ҳатто баъзан баъзан мешавад дуруштӣ мекунем. Аз барои Худо малоикаҳои Аллоҳ дар зери қадами анам қори бача қанатоша тунук мекунад. Ин қадар қадру манзала дорад дар пеши Худо ва дар пеши Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Аллоҳу акбар. وإن العالم ليستغفر له من في السماوات والأرض والحيتان في جوف الماء. бешак шубҳа гуфт олими ҳақиқиро, касеро ки мардама аз ҳалолу ҳаром огоҳ мекунад, махлуқоти ҳафт осмону ҳафт замин, ҳатто моҳиҳо дар қаъри баҳр доим дар ҳаққаш дуо мекунанд, салавот мефиристанд. Субҳоналлоҳ. Ба масҷид дар бишуд он олими роҳ, ситодан дар намоз. Ба масҷид дар бихуфт он олими роҳ, ситодан дар намоз як ҷоҳил онгоҳ. Дар як масҷид як олим дуромадасту баъди адои фаризаи Худо дар як гӯшаки масҷид ховай, а як ҷоҳил онҷа истода намози нафл хундаистай. Касе иблисро диди истода, баъду гуфто: чӣ кор аст ту уфтода? Як шахс, ин шайтони малъун омадааст, ҳам дар даҳани дари масҷид истодааст. Як кас саволаш кард ки чӣ дар даҳани дар қайза кадай, ё бидро ё бибро. Лаин гуфто: ҳаме хоҳам ҳам акнун ки ҷоҳилро барам аз роҳ берун. Гу: ман шайтонам, омадам ки ин ҳамин одаме ки намоз хундаиста, ҳаминро ай намоз дур кунам, валекин зо надорам тоқату тоб, ки метарсам аз ин донои дар хоб, аммо ҷуръати дуромадан надорам, барое ки аз ҳамин олими хоб метарсам. Ай олими хоб гар ин доно набуди пойбастам, чуму мебуд ин ҷоҳил ба дастам. Ба Худо қасам, гуфт, агар ҳамин доно наметарсидам, ин нодони ҷоҳил дар дасти ман ранги пластилин буд, чӣ хеле дар кор буд, лепить ш мекард. Фиғон зин суфии дар ҳил монда, вале дар ҳилми худ беилм монда. Ҳазрат Шайх Атор, ки худаш пири тариқатай, як суфии ба ҳақай, як орифе ҳастай, ки соҳиб каромотай. Афсусу сад афсуси ҳамин суфиёе мега, ки аз илм дур ҳастанд, ҳақиқата дар намеёбанд. Чӣ хас бар рӯи дарё дар тавофи ғавосӣ, чӣ надонӣ чанд лофӣ. Масали ё мега, масали унаму каҳера мемонад, ки дар болои об мегардану таъриф мекунад, ки мо боло болои об мерам, ғарқ намешам. О ту хонобод қалағут зада натунӣ, чӣ таъриф мекунӣ? То овозӣ карда натунӣ, мавҷ ки ҷое бихоҳаш бурдастае. Ҳамаи дуру гавҳар дар зери дарё. Вақте ту ғута зада натунӣ, ӯ дуру марворида ай қаъри дарё нагирӣ, ту чӣ воҳима мекунӣ? Ӯ дуру марворид дар дохили Қуръонам, ӯ дуру марворид дар дохили аҳодиси пайғамбарай, дар осори саҳобаҳои пайғамбарай. О ту савод надорӣ, чӣ воҳима кардасти? Шутурмурғе ки вақти кор кардан, чӣ мурғиву чӣ уштур вақти хӯрдан. Ҳазрат мега, масали ё масали шутурмурға мемонад. Кораш бифармӣ, мега, саъй кине, ки аз илм гап зане, кӯшиш кине, ки ҳамун роҳи тариқатуна бо илм собит сохта боше. Чу илмат ҳаст, бо илмат амал кун, пас аз илму амал асрор ҳал кун. Ҳазрат дар давоми ҳадис гуфт: ва инна фазла алолими ала алобид кафазли ала аднокум ав кафазли лқамари лайлата албадр ала соири лкавокиб. Фазилати олим нисбати фазилати обид мисли фазилати ман аст нисбати камтарини шумо. Ҳазрат охи шоҳи ҷаҳонай, ҳазрат шарифтарин махлуқи Парвардигорай. Олами назди мо аҳноф, алҳамдулилло, пайравои мазҳаби Имоми Аъзам Абу Ҳанифа, муқаддастарин макон дар рӯи замин ва дар коинот медоне ки ҷоай? Ина кӣ мегӯяд? Муқаддастарин макон дар коиноти Аллоҳ куҷоай? Равзаи шарифаи Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Макони ӯ, ҳамун макон аз Каъба болоай, аз аршу курсӣ болоай. Чаро? Барое ки шарифтарин офаридаи Парвардигор Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳамунҷо паҳлӯ зада ховай. Ҳазрат мега ки фазилати олим нисбати обид мисли янами фазилати мана нисбати камтарини шумо. Аллоҳу акбар. Ва иннал уламоа варасатул анбиё, и олимо ворисои пайғамбар ҳастанд. Ва иннал анбиёа лам юваррису диноран вало дирҳамо варрасул илм. Олим аслан пайғамбар ай худаш дунё намемонад, дирҳаму динор намемонад. Мероси пайғамбар илмай. Фаман ахадаҳу фақад ахада биҳаззин вофир. Касе ки гирифт илми пайғамбара, Худои таоло як насибаи бузургеро аз мероси Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам барош ҳадия кардааст. Алҳол бобои домло суол кардан, аки иё медонам, ба хотири инами фаҳмондани ҳами қавм ки ҳамин ҳукми дар ҳамин ҷурабак маҳз кашидан чия? Ҳукми дар ҷурабак маҳз кашидан чия? Бишине башо. Бишине, бишине. Бишине. Бишине, бишине, бачаҳо бишине. Ина оли бачаҳои пайдо шудагиам ки мардума дар гумроҳӣ духтаву мегӯянд дар болои наски маҳз каш хӯрдан буд. Бо баъзе буҳонаҳое ҳастае, мо дар бозор кор мекунем, ҳаво сарду хунукай, фалону бисмадонай, помон агар бушӯем касал мешем. Хуб, иншолло дар атрофи гап дар бораи илм рафт, дар атрофи ҳамин мавзӯъ як суҳбатак мекунем ва қисми дуюми ҳадис намекунем. Маҳз кашидан дар болои ҷураби тунук дар чор мазҳаби аҳли суннат валҷамоат дуруст нест бачо. Ҳамин дар масъалаи маҳз ду қавли иттифоқиай. Якумаш дуруст будани маҳз дар болои ҷурабе ки ай чармай, яъне дар болои маҳсӣ. Ҳамин чор мазҳаб иттифоқ доранд ки агар ба шарти маҳсӣ боша, ҳамин маҳсӣ худаш ҷураб ай, ҳамун ҷаврабе ки мегӯянд асосан ҳамин маҳсӣ ай. Аз бас ки дар болош маҳз кашидан дуруст ай, оста оста дига мардум масҳӣ масҳӣ гуфтан, бо мо сабуктараш кардем, ҳера пешай се мегӣ маҳсӣ. Навоза ҳамин ай. Яъне ки аввал қавли иттифоқӣ дуруст будани маҳз дар болои маҳсӣ, дуюм қавли иттифоқӣ дуруст набудани маҳз дар болои ҷураби тунук. Ҳаминам иттифоқӣ ай. Дар мазҳаби имом Молик ва имом Шофиӣ агар ба шарте ки ҳамун ҷавраб муҷаллад набоша, ай чарм набоша, мунаал набоша, падошва надошта боша, дар болои ӯ маҳз дуруст намешавад. Мо ва ҳанбалиҳо андак сабуктар гирифтаем. Мегӯем ки агар ба шарте ки ҳамун ҷавраб ғавс боша, бигзор ай чармам набоша. Ина масалан ҷурабои пашмие ки дастбоф ҳастанд, мисли ина ҷурабои помирӣ, узилош зичай, ғавсай, бебанд дар соқ места, имкони раҳгаштан дорад, тезтар намешавад, дар болои ҳамун маҳз кашидан дурустай. Охи хунобо дар бозор кор карда метунӣ, ҳамин як ҷурабаки ақаллан помирӣ ёфтаву пӯшида наметунӣ. Ҷураби помирӣ гуфтаистам барои чӣ? Барои ки инаи билайно да намешавад. О як хел ҷурабакҳои ранги ҳамун знаки билайн буровардагиам фабрикаост ки уда намешавад, ӯ узилиштина уда намешавад. Дар бозор кор карда метунӣ, як маҳсӣ харидаву пӯшида наметунӣ. Сад намуд маҳсияй. Маҳсие ҳаста ки ба Худо қасам агар туфлита як размер калон бигирӣ пӯшидаву гашта мешавад. Чаро худмона фиреб мекунем? Барои чӣ олимо гуфтанд ки дуруст нестай? Оли ғайри муқаллидо даъво мекунанд гурӯҳи низоия ки охи мо ҳадис дорем аз Муғира ибни Шаъба дар Ҷомеъ Сунани Тирмизӣ анна набия саллаллоҳу алайҳи васаллам масаҳа ало ҷаврабайҳи ва наълайҳ. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар болои ҷурабошу дар болои туфлиёш маҳз кашид. Бале, Термизӣ ривоятш кардааст, аммо шаш муҳаддисе ки ҳар кадомаш ба танҳоӣ аз Тирмизӣ хеле болотар ҳастанд, ҳадиса мункар гуфтагиям. Исушат яи бадбахтона мегӯяд. Яке ҳамун шахсое ки мегӯяд ин ҳадис ҳадиси мункарай, устози имом Бухорӣ Али ибни Мадинияй. Ки охи ӯ эбаша хоки пошай Тирмизӣ боло буд. Тирмизӣ шогирди шогирдчай. Дуввум Абдурраҳмон ибни Маҳдӣ, яке ай муассисои илми ҷарҳу таъдил дар мусталаҳ алҳадис. Севум имом Аҳмад ибни Ҳанбал, имоми аҳли суннат валҷамоа. Чорум имом Муслим, инами имом Муслиме ки Саҳеҳаш дар баробари Саҳеҳи Бухорӣ саҳиҳтарин китобҳои дунё ҳисоб мехӯранд баъди Қуръони Азимушшаън. Ҳазрати Имом Муслим ҳатто гуфт, ки لا نترك ظاهر القرآن بمثل قول فلان و فلان. Мо зоҳири Қуръона, ки шустани по аст, ба гуфтаи и ду шахс, ӯ ду шахс якеш Абдураҳмон ибни Сарвонай, якеш Ҳузайн ибни Шарахбил, и ду шахс ба шарти Бухорӣ ҳам заифай, ба шарти Муслим ҳам заифай. Барои ҳамн ҳазратҳои ривоята нагирифтанд. Мо зоҳири Қуръона ба қавли и ду нафар, ки назди мо қувват надорад, сиқа нестанд, садуқ нестанд, тарк намекунем. Барои ҳамин мегӯям, ки ҳатто касое, ки ҳамун ҷавраба қабул карданд, барои чӣ қабул мекунанд? Имом Термизӣ таҳсинаш кардааст, мега, ҳадис ҳадиси ҳасана саҳиҳ. Не ки ҳамин бечораи Термизӣ бо худаш мега, ки вақте ҳадиса меёрад: قال العلماء جاز المسح على الجوربين إذا كانا ثخينين. Ишон ҳам меган ина дар ҷомеа, аммо дар Ҷомеи Сунани Имом Термизӣ дар таи ҳадис омадагира. Имом Термизӣ Абу Исо мега, ки олимон мегӯянд, ки маҳз дар болои ҷураб фақат дар сурате дуруст мешавад, ки ҳамун ҷураб ғавс боша, сахим боша. Дар ҷураби тунук дуруст нест. Дар давраи Термизӣ итари трикотажный носки ё набуданд. Барои чӣ бечора и гапа гуфтааст? Ягон беақл мабудо дар болои пайтова маҳз накаша гуфта. Пеш ма пайтова буда, ҷо буди носки, эҳтиёҷ ба ин носки ё набуд. Баъд бо баъзе бачаҳои моро фан мекунанд, мегӯянд, дар Ҷомеи Сунани Термизӣ омадааст, ки Имоми Аъзам Абу Ҳанифа пешаи мурданаш дар болои носки ёш маҳз кашид. Ҳақиқатан, дар баъзе аз матнҳои Ҷомеи Сунани Термизӣ ба ривоят аз Абу Мутеи Балхӣ, Абу Муқотили Самарқандӣ овардааст, ки Абу Муте мега, ки ин шогирди Имоми Аъзам аст, мега, ҳазрата якчанд рӯз пешаи мурданаш дидам. Гуфт, ки имрӯз ман коре кардам, ки дар ҳаётам кардагӣ набудам: дар болои ҷурабо маҳз кашидам, дар сурате ки муҷаллад набуданд, мунаъал набуданд. Маънои гапи ҳазрат чи аст? Дар ибтидо Имоми Аъзам Абу Ҳанифа то ҳамун чанд рӯз пешаи мурданша қавлаш мисли қавли Имом Молики, Имом Шофиӣ буд, ки фақат дар болои маҳси маҳз дуруст аст, дар болои ҷурабе, ки ай чарм бошад. Аммо як чанд рӯз пешаи мурданаш ба қавли имомайн руҷӯъ кард, ба қавли шогирдош Имом Абу Юсуфи, Имом Муҳаммад. Ҳатто дар шарҳҳо омадааст, Бадриддини Айнӣ мегӯяд, ки дар пои ҳазрат, дар пои ҳазрати Имоми Аъзам Абу Ҳанифа раҳимаҳуллоҳ ҷурабои намадӣ будиянд. Ҷураби туркӣ мегӯянд, намадӣ, ай намад аю. Дар болои ҳамун ҷураби намадӣ кашидааст масла. Аз барои Худо, баъди донистани ҳамин далило, ҳастай мусулмоне, ки бо беғайратӣ кирав дар болои носки тунук маҳз кашад? Ва ин сухани шариате, бародарои азиз. Ҳамин мо чор мазҳаба барҳақ медонем, мазоҳиби аҳли суннат вал ҷамоара. Боз таъкид мекунам, ин фақат қавли мазҳаби мо нестай. Дар чор мазҳаби аҳли суннат вал ҷамоат маҳз кашидан дар болои носки дуруст нестай. Субҳоналлоҳ, масқарабозиро бибинед. Барои ҳамин, агар ягон олима диде, гапи Худову пайғамбарро мега, ҳавас бихӯре. Агар ягон қориро диде, ҳавас бихӯре: э кош ки бачаҳаки мара рамита шавад, э кош ки ай хонаводаи ман ҳами хеле як олим пайдо шавад. Тоифаи дуюме, ки ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам таъкид кардааст, ки ҳавас бихӯреву кӯшиш куне, ки ба ӯ тақлид куне: رجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. Марде, ки Худои Таоло молаш додааст, моли ҳалол, дар роҳи Худо сарфш мекунад. Ин мард пеши Худову пеши пайғамбар маҳбуб ай. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам мегуфт: السخي قريب من الله، قريب من الجنة، قريب من الناس، بعيد من النار. Одами саховатманда Худо дӯст медорад, ба раҳмати Худо наздикай, ба ҷаннати Худо наздикай, мардумам дӯст медорадаш ва аз оташи ҷаҳаннам дурай. والبخيل بعيد من الله، بعيد من الجنة، بعيد من الناس، قريب من النار. Дар сурате ки шахси бахил аз раҳмати Худо дурай, ай ҷаннати Худо дурай, мардумам бахила шу мебинад, ам хештавори худо шумш мебинад. Бахилое ҳаста, ки ам бачаш мега, Худо тезтар бикшаш, ҳамин мол дадиси, ҳамин ҳайф шидай, ва ба оташи ҷаҳаннам наздикай. Ва ҳазрат аҷиб як сухан мегӯ. Мега: والجاهل السخي أحب إلى الله من عابد بخيل. Ҳами ҷоҳил агар саховатманд боша, Худованд ҳаморо аянамо обиди бахил зиёдтар дӯст медорад. Як домлои шарик доштем, Худо раҳмат мағфират кунад, домло Назрулло. Мегуфтанд, соли 2006 ҳаҷ рафтем ва як рӯз тааҷҷуб қатӣ нишон додеста як дусе каса и хуноободора бимегае, боёи ҳами гурӯҳ ҳамиёан рӯза гирифтиям дар ҳаҷ, дар рӯзи ҳафтуму, ҳаштуму, нуҳуми Зулҳиҷа, бо рӯзи нуҳум, рӯзи Арафотае.